این هوا ساکن شود تشکن میشه شما شو گازن ها همش تخموی ناب تخمی کونه نیست در دیوری ما تخمی کونه نیست همش تخموی ناب соли 1991 дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳамагӣ 360 000 тонна картошка истеҳсол карда мешуд. Татбиқи дастовардҳои илмӣ дар соҳаи картошкапарварӣ ва баромондани кишти барвақтӣ, такрорӣ ва мавсимӣ имкон фарҳам овард ки истеҳсол ба 1 миллион тонна расонида шавад. Аз ҷониби дигар, зиёдгардидани истеҳсоли картошка ба талаботи аҳолӣ низ вобаста буда, ду хосияти хосааш барои афзудани ҳаҷми истеҳсол мусоидат намудааст. Якум, ҳамчун ғизо дар истеъмолаш вобаста ба таъсир ба саломатӣ ягон маҳдудият набуда, дуввум захира ва нигоҳдориаш дар ҳама фасли сол мушкилоти зиёд надорад, ҳарчанд бо таъсири омили табиӣ ва дигар сабабҳо бо ҳисоби миёна ҳамасола то 19% картошка истеҳсолшуда талаф меёбад. алҳол дар мамлакат дар майдони 56677 гектар картошка кишт мегардад ки ҳисоби миёнаи ҳосил аз ҳар гектар ҳамагӣ ба 198 сентнерӣ рост меояд. нишондиҳандаи мазкур нишон медиҳад ки то ҳанӯз имкониятҳои истифоданашуда дар ин самт хеле зиёданд, зеро баланд бардоштани ҳосилнокӣ ба кам гардидани арзиши аслии маҳсулот ва фоидаи бештари ташкилотҳои кишоварзӣ мусоидат менамуд. дар семинар машварати ҷумҳуриявии технологияи парвариши картошка дар минтақаҳои кӯҳию доманакӯҳии тоҷикистон дар ноҳияи деваштиҷ масъалаи мазкур аз ҷониби истеҳсолкунандагону олимон ба таври васеъ пайгирӣ карда шуд. Чаро макони баргузории ҳамоиши мазкур маҳз ноҳияи деваштиҷ интихоб гардид? Дар идомаи барнома пай хоҳед бурд. деҳаи овчии ноҳияи деваштиҷ дар мамлакат ҳамчун макони картошкапарварӣ хеле маъруфу машҳур аст ва албатта маъруфияти ин рӯсто вобаста ба он аст ки дар ин ҷо ҳаво хеле мӯътадил ва иқлими хос барои соҳаи картошкапарварӣ мебошад. албатта ки зироати картошка бояд дар муҳити салқин ва ҳамин худи зироат салқиниро бештар дӯст медорад ва дар шароити нисбатан ҳарорати то 26-27-28 дараҷа ҳарорати гармӣ нашунамои хуб дорад. иқлими деҳаи овчӣ низ ҳамин гуна аст ва дар санаи рӯзи 20 июл дар ин ҷо тақрибан то 24-25 дараҷа гарм буд ки сокинони деҳа мегуфтанд ки имсол яке аз рӯзҳои гармтарин ба ҳамин сана рост омад ки то 25 дараҷа ҳарорати ҳаво гарм шуд. яъне ки картошка дар ин сурат хеле хуб нашунамо меёбад ва дар деҳаи мазкур ҳамасолат сокинон дар масоҳати то беш аз 500 гектар картошка парвариш мекунанд ва навъҳои беҳтаринро онҳо интихоб мекунанд ва чихеле ки мебинем масири деҳа хеле ҳам зебост ва аз худи деҳаи овчӣ бошад тақрибан то 35 километр як водие воқеъ гардидааст ки дар он ҷо боз қаторгоҳҳои алҳол пиряхдор ҳастанд ва дар ҳамин водии хурд дар масири то 35 километр то 500 гектар замини картошка ҷойгир шудааст ва картошкаи ҳудуди мазкур аз тарафи олимон баҳои баланд гирифта барои ҳамчун як базаи тухмипарварӣ барои картошкапарварони ҷумҳурӣ пешбинӣ мегардад ки ҳамасола ба ташкилотҳои кишоварзии картошкапарварии ҷумҳурӣ маҳз аз ҳамин ҷо тухми картошка пешниҳод карда мешавад. беҳтараш дар бораи парвариши картошка худи кишоварзон ибрози андеша намоянд. оғози картошка сар мекунем аз моҳи 20 апрел то 15 мая кишти картошка мешавад. кишти картошка мекунем. тухмиҳои намудҳои сомон, азизи, аладдин, ғончи ва дигар намудҳои картошкаро кишт мекунем. тақрибан то 3-4 бор то вақти чобуқа 3 бор об медиҳем. дар ноҳияи деваштиҷ картошкапарварон соҳибтаҷриба буда омилҳои фаровонҳосилиро дар мадди аввал мегузоранд.
алҳол ноҳияи деваштич ҳамчун макони парвариши картошкаи тухмӣ дар мамлакат ном баровардааст ки чунин омилро шароити табиӣ ба вуҷуд овардааст. من همین در دیاری ما حاصل نقص بسیار خوب میگیریم. برای حاصل خوب گرفتن زمین ها رو کشتگردان میکنیم، جو میکاریم، گندم میکاریم، یونچقه میکاریم. همه بهترش گندم زمین نقص کشتگردان میکند، سبزی زمین نقص کشتگردان میکند. یک سال کارچکه میکنیم، یک سال جو، یک سال کارچکه، یک سال گندم همیشه. یا یک سال کارچکه، یک سال بیخی. همه زمین کشتگردان میشه. من همین زمین کشتگردان شدگی های من حاصلی بسیار خوب. همین زمینایی که همش حاصلی نقص دارن همشون سال گذشته 4 سال 5 سال یونچقه بدن. زمین ما رو 2 سال بالا هم کاری حاصل نمیتهد. زمین خرابه. هم وطن ما خنوکه. در семинар машварати ҷумҳуриявии картошкапарварон намояндагони вазорати кишоварзӣ, академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон, ташкилотҳои кишоварзӣ аз тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат масъалаи рушд додани тухмипарварӣ, парвариши навъҳои беҳтарин, табодули таҷриба ва тавсияи олимонро барои баланд бардоштани ҳосил ба таври муфассал баррасӣ намуданд. اساساً سبب تخمی نقضش اینی ما بهار کالتا کارچکه نمیپزد، خام میموند مایدش همونی صبح تخم میشود. کارچکه که پخت تخم نمیشود، تور میبندد، میکفد، نمیسبزد اولی بار. همین صبح بهار کالتگی کارچکه نقض نمیپزد ما. من اکنون جواب اکنون 1-2 سالیسون کن جواب پخته است، پیش نمیپخت. بود او تغییر یافته شده کو. همین سبب بهار کالتگیش کارچکی ما تخمی اول استفاده میشود. дар деҳаи овчии ноҳияи деваштич навъҳои гуногуни тухмӣ ватанӣ ва хориҷӣ парвариш карда мешавад ва хубии кор дар он аст ки он бевосита дар майдонҳои киштшавандаи кишоварзон ҷойгир шудааст. дар таҷрибаҳои илмӣ навъҳои ватанӣ ва ҳам навъҳои хориҷиро истифода бурдам ки яъне аз навъҳои ватанӣ ки олимон дар солҳои охир ба даст оварданд ин навъҳои сомон аст, нави нурнисо, нави овчӣ, нави ғончӣ ва аз навъҳои хориҷӣ бошад навъҳои алладин ва пикассоро истифода бурдем ва инчунин нави манифесте ки солҳои охир аз ҷумҳурии Беларусия дар ҷумҳурии мо ворид шуда буд, мо онро ҳамчун дар кори илмӣ тадқиқотӣ истифода бурдем ва дар ин таҷрибаҳои илмии мо аз рӯи маълумотҳои муассисаи навсанҷӣ назди вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон нави стандартӣ нави Тоҷикистон аст. Нави стандартиро мо ҳамчун нави санҷишӣ истифода бурдагием. аз анҳамин навъҳое ки мо истифода бурдем аз рӯи нақшҳои яъне маҳсулнокии навъҳои ояндадори картошка аз рӯи нақшҳои кишташ мо дар нақшаи таҷрибаомӯзии таҷрибаи илмӣ қарор додем ки яъне аз рӯи нақшаи кишт яъне аз нақшаи 60 ба 15 сар кардем то ба нақшаи 60 ба 30. яъне аз ҳама хубтар яъне дар шароити анҳамин хоҷагии тухмипарварӣ яъне барои рушд ёфтани соҳаи тухмипарварӣ ва инчунин барои зиёдтар яъне барои самаранокии зиёдтар ба даст овардан яъне мо нақшаи 60 ба 15 ро тавсия метем хусусан ба анҳамин хоҷагиҳои тухмипарварии ҳамин ноҳия ки яъне нақшаи 60 ба 15 ин барои анҳамин навъҳое ки дар солҳои охир яъне дар ҷумҳурии мо яъне кишт карда истоданд хусусан ба хоҷагиҳои тухмипарварӣ тавсия дода мешавад ки аз рӯи нақшаи 60 ба 15 ва 60 ба 20 яъне кишт кунанд яъне ин самаранокӣ хуб метиҳад. яъне як сабаби мо нақшҳоро 60 ба 15 ва 60 ба 20 гузоштани мо ҳамин аст ки яъне миқдори лундаҳо ба анҳамин навъҳои сомон, навъҳои нури нисо, овчӣ яъне миқдори лундаш кам аст. аз ҳамин ҳисоб мо барои самаранокӣ дар соҳаи тухмипарварӣ зиёд шудан ҳамин нақшаи 60 ба 15 ва 60 ба 20 ро яъне нақшаи муқаррарӣ яъне нақшаи стандартӣ барои соҳаи тухмипарварӣ тавсия дода метавонем. дар қитъаи таҷрибавии мазкур дар баробари озмоиши навъи гуногун ҳамчунин усулҳои муфиди коркарди агротехникӣ шакли ҷойгиршавии қаторҳо мавриди таҷриба қарор дода мешавад.
мо навҳое ки дар институти биотехнология назди донишгоҳи аграрии тоҷикистон яъне олимон ба даст овардан, мо инҷо санҷиш мегузаронем ва муайян мекунем ки кадом навҳо дар ҳамин шароит яъне ҳосилнокии хуб доранд, яъне дар ҳамин шароит мутобиқ ҳастанд. Мо ҳамон навҳоро яъне зиёд мекунем ва ба деҳқонони ҳамин ноҳия барои боз ҳам рушд ёфтани соҳаи тухмипарварӣ яъне ба деҳқонон пешниҳод мекунем. Корҳои илмӣ тадқиқотӣ гузаронда истодем дар ҳамин минтақа, яъне навҳои пешпаз яъне тавсия дода намешавад, барое ки яъне ҳосилнокӣ паст доранд. танҳо дар ин шароит навҳои миёнапаз, миёнадерпаз ва каму беш навҳои дерпазро ҳам мо истифода бурда метавонем. ҳарчанд дар мавриди тарзи ҷойгиршавии қаторҳо вобаста ба паҳнӣ тавсияҳо гуногун ҳастанду ҳар кадоми он бартарии худро дорад, вале барои пешбинии стандарти ягона ва мувофиқ олимон ба як хулосаи муайян алҳол наомадаанд. дар бораи коркарди то гулкунӣ ва баъди он низ баҳсҳо кам нестанд, вале дар ҳама сурат сабзиши мӯътадил ба ғизо, обдиҳӣ ва ҳарорати ҳаво вобаста мебошад. баъди ҳамин чобхи каландӣ баъд ҳамон нурҳои минералӣ мезанем, бо обмонӣ сар мешад то вақти гулаша бо 6 бор 7 бор об метем. картошка ки баланд шуд, баъд ҳамон нигоҳбинаш ба ҳамтур рафтан мегирад. ҷамъоварӣ аз кадом моҳ шурӯъ мешавад? ҷамъоварӣ хотар аз моҳи ҳамин сентябр аст, аз 10-мош 15-ум баъд бо ҷамъоварӣ сар мешад. тухмиҳое ки баъд аз ки мо ҳанӯз замина кандем, бале ҳамон намуди худаш, ҳамон чишмакҳош ки сер чишмакаш ай, ҳамон ҳамаша ҷудо карда сетка ба алоҳида мекунем. ҳамон сеткаҳои бурда бо ҷои алоҳида ба ҳамон падваломоҳай ҳамонҷо захира мекунем. ка мардуме ки аз дига диёрҳо мебиёд бо ҳамоно ба фурӯш мемонем, мондагиши худомо ба гирифтагӣ бо соли дига ба худомо нигоҳ медорем. ман худам агар 30 сотиқ замин корда бошам, аз 30 сотиқ агар 500 ҳосил тиҳад 3,5 15 тонн мегирам. ҳамон 15 тонн ҳамон соли дига ҳамон замини худам ба ярша мекори дига ба ҳамоно тухмимо ҷудо мекунам, ба мондагиша бозорро мефурӯшим. ҳамин хел системи зиндагониро гузашта мегирам. дар мамлакат соли 2023 1,114,000 тонна картошка истеҳсол гардид, ки нисбат ба соли 2005 600,000 тонна зиёд мебошад. зиёдгардидани ҳаҷми истеҳсоли картошка дар мамлакат ба истифодаи заминҳои нав, кишти такрорӣ барвақтӣ мансуб буда. фақат дар ноҳияи деваштиш дар ин давра майдони картошка зиёда аз 8000 гектар зиёд гардидааст. барои мисол то соли 1991 дар ноҳияи мазкур ҳамагӣ 70-80 гектар картошка кишт мегардиду халос. бо пешниҳоди олимони соҳа ва дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тадриҷан ноҳияи мазкур дар мамлакат ба яке аз минтақаи асосии истеҳсолкунандаи картошка табдил ёфт, ки ҳудуди калонтарини картошкапарварӣ дар ноҳия ҷамоати деҳоти ваҳдат ба шумор меравад. хуб, шумо ки сокини ҳамин рӯстои Овчӣ ҳастед, чанд сол боз ба парвариши картошка машғул мебошед? ман аз солҳои 90 инҷониб, яъне қариб 35 сол шуда истодааст ки ба истеҳсол ва парвариши картошка машғул ҳастам. дар парвариши картошка албатта аз ҳама василаи асосӣ тухмӣ мебошад, истифодаи тухмӣ. хуб, дар ин чанд соли охир кадом навъҳои тухмиро шумо бештар истифода мебурдед ва истифодаи тухмӣ бояд чӣ гуна сурат гирад аз рӯи таҷрибаи худтон? соли 2009 ҳамин хел семинари умумии ҷумҳуриявӣ аз тарафи вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардида буд. дар ҳамон ҷо як олим Қурбоналӣ Партоев як ҷумла иброз доштанд ки Овчӣ ин лаборатории табиӣ барои истеҳсоли картошка. воқеан дар Овчӣ ягон намуди касалиҳои зараррасон барои картошка дида намешавад ва аз солҳои 90 истода деҳқонони деҳаи Овчӣ бо вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон алоқаи ҳамкорӣ доранд ва аз ҳамон солҳо инчониб ба парвариши картошка машғул ҳастанд. тухмиҳои навъҳои гуногуна дар деҳа оварда дастрас мекунанд. мана айни ҳол дар деҳаи Овчӣ тухмиҳои Азизӣ, Пикасо, Аладдин, Нуринисо, Овчии Ғунчӣ,
маълуму машҳур аст ки нишондиҳандаҳои хуб метиҳанд. хуб мана шумо дар чӣ миқдор замин картошка мекоред? ман ҳамагӣ дар масоати 1 гектар картошка кишт мекунам. ҳама сола ба масоати 1 гектар картошка кишт мекунам. ба ҳисоби миёна 400 центнери картошка 3 сол мекунам. хуб барои кишкардон кардан боз замин изофа аст ки барои ки масалан сатҳи истифодаи кишти картошка дар ҳолати 1 гектар барои боқӣ мондан боз замин доштан. бале бо 40-50 сотиқи дигар замин дорам. юнушқа кишт мекунам, сабзӣ кишт мекунам ё зироатҳои ғалладонагӣ кишт мекунам. деҳаи овчӣ ки иқлими басу муфид барои картошкапарварӣ дорад, сол то сол масоҳати майдони кишт афзуда, ҳосилнокӣ низ дар сатҳи мамлакат дар ҷойи аввал мебошад. хуб ман ҳамин солҳои охир вобаста аз он ки дар ҳамин деҳаи овчӣ ноҳияи деваштиҷ тухми масалан беҷурму аз лиҳози экологӣ тоза ва аз навъҳои беҳтарин ки кишту парваришу истеҳсол карда мешавад ба тамоми ташкилотҳои кишоварзии ҷумҳурии Tojikiston аз ҳамин ҷо вазорати кишоварзии ҷумҳурии Tojikiston барои дастсаст кардани тухмӣ пешниҳод карда мешавад. ҳамин гуна масалан шумо бештар картошка ҳамчун ғизоӣ истеҳсол мекунед ё картошка барои навъҳои тухмӣ? росте қариб ки мардуми деҳаи овчӣ картошкаи худро маҳсулоти худро ба бозор намебаранд. мардуми дигар шаҳру ноҳияҳо омада ҳамчун тухмӣ гирифта мераванд. қисми камаш баъд бозори семолиба меравад. бале ана аз назаре ки мана чанд соли охир кадом навъҳо бештар бартарии худро нишон доданд? картошкаҳои нави азизӣ, аладдин бештар бозоргир ҳастанд, ҳам дар бозори истеъмолӣ, ҳам барои истифода ҳамчун тухмӣ. барои истеҳсоли картошка, барои гирифтани ҳосили баланд аз замин, аввалан меҳр бастан ба замин. мардуми деҳаи овчӣ ҳама меҳри беандоза нисбати замин доранд. ҳама сола қариб ки зиндагишон апаси ҳамин картошка мераванд. манбаи ризқи рӯзияшон ҳамин замин аст. қариб ки аз деҳаи овчӣ муҳоҷирати меҳнатӣ ба нисбати дигар деҳаҳои ҷумҳурӣ хеле кам аст. яъне ки албатта заминҳо хеле босамар истифода мешавад, даромади хуб гирифта мешавад ва албатта ин имкон медиҳад ки масалан сатҳи зиндагии мардум беҳтар шавад ва ҳамчунин ҳоҷат ба муҳоҷирати корӣ набошад. бале дуруст аст. хуб албатта ҳамчун кишоварз дар мавриди боз зиёд кардани ҳосил ягон таҷрибае ҳаст ки шумо ният доред ки ҳамун таҷрибаро истифода бареду аз ҳамун 350 то 400 центнер ҳосиле ки ҳар сол мегирифтед ҳамун нишондода боз беҳтар кунед? албатта мо нақша дорем ки дар имсол нашъунамои картошка назар ба соли гузашта хеле беҳтар аст. ҳосилнокӣ бештар ба даст дорем. мо бовар дорем, зеро нашъунамои картошка хеле хуб аст. барои имсол аз тарафи вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон ба деҳаи овчӣ наздик 30 тонна картошки нави Пикасо аз худи давлати Голландия дастрас карданд. ҳама мардуми деҳа гирифта кишт карданд. нашъунамои хеле хуб дорад. бовар дорем ки мо мардуми деҳа дар имсол дар соли 2024 ба нишондиҳандаҳои хеле баланд ноил мешем. ва ҳамчунин табиатам имсол тарафдори деҳқон аст. ҳар рӯзи борон махсусан барои зироати картошка. бале дар семинар машварати ҷумҳуриявии технологияи парвариши картошка дар минтақаҳои кӯҳию доманакӯҳии Тоҷикистон дар ноҳияи Деваштиҷ, намояндагони вазорату идора ва мутахассисону олимони Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон дар тӯли 2 рӯз дар ташкилотҳои кишоварзии ноҳияҳои айнии шаҳристони Истаравшан ва Деваштиҷ иштирок намуда, дар баробари табодули таҷриба масъалаҳои рушди соҳаро баррасӣ намуданд. таҷрибаи деҳқонони мана ноҳияи Деваштиҷро зери омӯзиш ва таҳлил қарор додем ва маълум гашт ки дар ин ҷо ҳолатҳое ҳастанд ки деҳқонон то 50-60 тонна аз 1 гектар мана ҳосил мегундоранд
ва тухмипарварии хуб низ вай дорад, амал мекунад ва инҷоро дар ояндаи наздик ба яке аз мана минтақаҳои асосии тухмипарварии ҷумҳурӣ табдил додан мумкин аст ва ин минтақа метавонад ки тамоми ҷумҳуриҳо бо тухмиҳои репродуксионӣ бо тухмиҳои гӯем элитаву супер элитаву репродуксия як дую ва дигар намуди тухмиҳои аълосифат таъмин намояд ва суҳбатҳо оиди ин масъала низ чӣ шуд мо ин ҷамъ омад мана замина мегузорад ки дар ояндаи наздик истеҳсоли тухмии репродуксионии ватанӣ зиёд карда шавад ва мо тавонем ки аз берун ворид кардани тухмӣ асъорро сарф карда аз берун ворид тухмӣ ворид карданро кам кунем ва тавонем ки истеҳсоли картошкаро ба маротиб зиёд намуда чӣ аҳолии худро бо картошка таъмин намоем, чӣ имконияти содиротӣ пайдо кунем то ин ки ба ҳамсояи худ низ картошкаи аз ҷиҳати экологӣ тозаи хуштаъмро содирот намоем. дар ҷанбасти ҳамоиши мазкур ки бо иштироки муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон роҳбарияти вазорати кишоварзӣ вилояти суғд академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон олимони соҳа ва картошкапарварони ҳамаи ноҳияҳои ҷумҳурӣ баргузор гардид масъалаҳои асосии картошкапарварӣ тавсеаи тухмипарварӣ кишти навъҳои беҳтарин баланд бардоштани ҳосилнокӣ бунёди анборҳои нигоҳдорӣ ва истифодаи дастовардҳои илмӣ дар самти мазкурро дар бар мегирифт. айни замон ҳосилнокии картошка дар ҷумҳурии мон ба ҳисоби миёна 190 центнер гӯем то 200 центнер гӯем потенсиал ва иқтидори намунаҳое ки мана дар ин минтақа мана офарида шудаанд ва вай мекунанд ҳосил медиҳанд ба камиш 40 тонна ҳаст 40 тонна 50 тонна ҳолатҳое аст ки то 60 тонна низ деҳқонон аз як гектар мана картошка мегиранд. агар мо ҳамин тухмиро истифода барем тухми ба шароити худамон мутобиқро истифода барем дар тамоми минтақаҳои наздикоии кӯҳистони ҷумҳурӣ ҷорӣ кунем чӣ тавре ки истифодабарии замин дар ҳамин ҷо ба роҳ монда шудааст дар дигар минтақаҳоам май кунем истифодаи заминро ҳамин хел нағз ба роҳ монем ҳангоми ҳамин 50 000 гектара агар мо 20 тонна не 40 тонна гирем аллакай мо 2 миллион тонна картошка истеҳсол мекунем барои мо 1,5 миллион басанда аст ва мо метавонем ки 500 000 тонна картошкаро ба берун аз кишвар содирот кунем. дар семинар машварат қайд гардид ки солҳои наздик дар вилояти суғд истеҳсоли картошка ба 800 000 тонна расонида мешавад ки дар ноҳияи деваштич имкони истеҳсоли онро ба 500 000 тонна расонидан имконпазир мебошад. алҳол ҳосилнокӣ аз ҳама баланд ба ҳисоби миёна 236 центнери низ дар ҷумҳурӣ ба вилояти суғд рост омада алҳол бошад беш аз 600 000 тонна картошка истеҳсол мегардад. дар сурати татбиқи пурраи лоиҳаи обиёрӣ дар ноҳияи деваштич имкони пурраи расонидани нишондоди истеҳсолӣ ба 500 000 тонна фароҳам меояд. кишоварзони ноҳия кӯшиш карда истоданд ки барои таъмини аҳолии мамлакат бо маҳсулоти тозаи истеҳсоли худӣ махсусан дар фасли тирамоҳу дар фасли сармо бо картошкаи истеҳсоли худӣ бозорҳои истеъмолиро мунтазам таъмин намояд. бо ин мақсад дар ҷумҳурӣ сол то сол аз он ҷумла дар ноҳияи мо аҳолии мамлакат зиёд шуда истодааст. албатта эҳтиёҷот талабот барои қонӣ гардондани талаботи ҳамчун нони дуюм талабот ҳаст. вазифаи асосии кишоварзони мамлакат аз он иборат аст ки мо мардуми сокинони мамлакатро бо маҳсулоти тару тозаи истеҳсоли худ бояд мунтазам таъмин намоем. бо ин мақсад баҳри таъмини иҷрои дастуру сипоришҳои нишондодҳои сарвари давлатамон кишоварзони ноҳия сол то сол майдони кишти картошка ва ҳосилнокии онро баланд бардошта ҳаҷми умумии истеҳсоли картошкаро зиёд карда истодаанд. дар соли ҷорӣ дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳия дар майдони 8172 гектар кишти картошка аз он ҷумла дар хоҷагиҳои ҷамъиятии деҳқонии ноҳия дар майдони 5935 гектар картошка кишт карда шудааст.
حالا در قسمت پایان ناحیه در خواجگی های جماعت دهات یختن، جماعت دهات غزنترک و جماعت شهرک قانچه و یک قسم خواجگی هایی که جماعت دهات مجون و کارتوشکای بر وقتی کش کرده شدن الکه جماری آغاز شدگی. дар ноҳияи деваштич имкони зиёд намудани истеҳсоли на фақат картошка балки дигар зироат ҳам имконпазир мебошад, вале татбиқии лоиҳаи обёрӣ тасдиқшуда ва кораш идома ёфта бо сабабҳои номаълум кашол ёфта истодааст. زیاد کردن میدان کشتی کارتوشکا اساساً از حساب کافتن چاه‌های عمودی و ثمرناک استفاده بردن ذخیره‌های آب پالیزه به ثمر رسانده شدگی. در سال جاری عموما کشاورزان ناحیه در میدان بیش از 670 گکتار میدان کشتی کارتوشکا را زیاد کردند و در البته به همگان معلوم است در ناحیه مساحت عمومی زمین‌های کارم 36815 گکتار را تشکیل می‌کند. به غیر از آن نزدیک 78000 گکتار ما چراگاه داریم. در حالت امکانیت آبیاری کردن ما میتونیم میدان کشتی تمام مسئولات کشاورزی را در ناحیه زیاد نماییم. البته با این مقصد قرار حکومت جمهوری هست. ما با حکومت جمهوری تاجیکستان یک لایحه ساختمان خط آبی دهکس‌های دهنسای پیشنهاد شده بود. یک قسم کارها اجرا شدگی، همین کارها موقتا حاضر بازداشته شدگی. در حالت اجرا گردیدن انشاءات مذکور در ناحیه محصولات داخله ما متخصصان ساحوی حساب کرده هستیم 3 مراتبه محصولات کشاورزی می‌افزاید. از همین استوک چقدر مساحت زمینی نو شده می‌گردد؟ حساب این در 4 جماعت دهات راسرا بود، جماعت دهات وحدت، جماعت دهات اسماعیل سامانه و جماعت دهات مجون 6000 گکتار زمین ها آبیاری شده. در فصل زمستان آب همین ساختمان، آب خط آب دهکس‌های دهنسای و آب انبار دهنسای ذخیره کرده می شود. اطراف 16-18 میلیون مکعب و در موسم کشتیکار جماعت خواجگاه جماعت دهات مجون، جماعت شهرک قانچی، جماعت دهات غزنترک و یختن در میدان نزدیک 13000 گکتار زمین ها را حالت ملیارتیوی بهتر می شود. قسمت جماعت دهات یختن با ما ناحیه های سپیتمن، زفرآباد، استرافشان همسرحد هستیم. اونجا نزدیک 1500 گکتار زمین های کارم هست. حساب پایگاه های آبکشی زفرآباد با آب پالیزه تامین کرده می شود. ما یعنی 4 مراتبه پایگاه های آبکشی آب انتقال می‌دهند. در حالت اگر این انشاءات عملی شود همین منطقه با هم آب نشاکی میشود. آب همچون آب خودجاری روان میرد. дар баробари сабаби кашфолёбии лоиҳаи обёрии даҳкасой то обанбори даҳасой мутахассисони агентии беҳдошти замин ва обёрӣ назари худро доранд. барои боз ҳам зиёд кардани майдони киштии заминҳо ҳамасола аз ҷониби агентии беҳдошти замин ва обёрии назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тавассути корхонаи воҳиди давлатии институти лоиҳакашӣ тоҷики правохоз лоиҳаҳои татбиқи лоиҳаҳо амалӣ карда мешаванд ва он лоиҳаҳо барои маблағгузорӣ ба шарикони рус пешниҳод карда мешаванд. бояд ёдовар шуд ки дар ноҳияи девашти шумо хеле хуб қайд кардед, хеле ноҳияи мавзеъш васеъ заминҳои хуб дорад ва ҳосилхез аст ва барои кишти картошка беҳтарин заминҳо ба ҳисоб мераванд. бо ин таваҷҷӯҳ карда аз ҷониби филиали суғдии институти тоҷики правохоз лоиҳаи албатта обёрии заминҳои мавзеи ҳамин ноҳияи деваштич ба ҳисоб гирифта шуд барои кашондидани хати қубур аз даҳкатсой то даҳнасой, обанбори даҳнасой. дар ин ҷо албатта обтаъминкунии заминҳои корам, захираи оби полизӣ дар ин давра мавсимӣ агар ҳамин лоиҳа амал шавад 15 миллион куб захира мешавад. 15 миллион куб захира мешавад. миқдори оби зеризаминӣ тибқи маълумотҳои геологӣ обҳои зеризаминӣ 750-800 метри кубиро ташкил мекунанд. миқдори
البته برای این لایحه عملی شدن باید که 33 کیلومتر خطی قبور کشانده شود. البته در اونجا از جمله قبور قطرش 1220 متر 180 متر، قبور قطرش 1020 متر 12241 متر و قبور قطرش 720 میلیمتر 20692 می باشد. خراجات عمومی لایحه که سال 2015 البته تهیه گردیده بود با نرخ‌های سال 2017 80 میلیون سوم را تشکیل داد و خیلی فرمایشگر در این دوره از جانب مقامات اجرایی حاکم دولتی ولایتی سوخت بود و تطبیق لایحه در سال 2016 2019 مرحله اول عملی گردید و از جانب فدراسیون جدیمه نورافزا و به و جدیمه ارکتیکتور دو با مبلغ 109 میلیون سومانی کارها به اجرا رسانده شدند که کارهای زمینی در حجم زیاده از 70,000 متر کوبی، خوابانیدن و وصل نمودن قبورهای متلی کپتاژ میگوییم تیپ کپتاژ دیامترش 1200 میلیمتر البته خوابانده شد با درازی 110 متر. اینچنین خواباندن و وصل نمودن قبورهای متلی تگی زمین که آب را صاف کرده میگیرد حجمش 1200 متر با درازی 60 متر خوابانده شد. خواباندن و وصل نمودن قبورهای 1120 متر تا نقطه آب جمع کنی 256 متر و خواباندن وصل قبورهای آبکشی قطرشان 1020 میلیمتر و کشیدن آن به مسافه 2455 متر یعنی 2 کیلومتر 455 متر وصل کرده شدند و البته خوابانیدن و وصل قبورهای متلی 858 متر می باشد. حجم آبهای زیرزمینی خیلی که در بالا گفتیم الکی معلوم است و البته در حالتی با عمل آوردن همین مقدار آب ما میتوانیم که علاوه تا 800 هکتار زمین های نو البته آبیاری کرده شوند کشتی تکرار و بهتر نمودن تامینات آبی 2892 یعنی قریب تا 3000 هکتار زمین تامینات آب به میگردد و در فصل زمستان همین ذخیره آب راست به آب انبار رفته حجم آب انبار ذخیره زیاد می شود. منطقاً لایحه آبیاری مذکور بنابر سبب تشکل دادن منبع‌های آب از حساب چاه‌های آب و منبع‌های زیرزمینی مشکلات خود را داشته در حال برای ده‌ها کیلومتر خریداری یا دسترس نمودن لوله قطرش کلان بشبه مشکلات خود را دارد ولی بنیاد همین شبکه آبیاری امکان می‌دهد که در حدود مذکور تا 300,000 تن استحصال کارتوشکا زیاد کرده شود که از لحاظ اقتصادی بسا منفعت آور میباشد. و البته بنابر سبب محدود بودن مبلغ‌های بودجتی در مقامات اجرایی حاکم دولتی ولایت سوخت این کارها به تأخیر گذاشته شده است. مرحله دوم لایحه مذکور باید که عملی کرده شود و در حال حاضر برای خوابانیدن با 720 متر قبورها 20692 و در مرحله دوم باید که دیگه کارها انجام داده شود که تطبیق لایحه درخواست لایحه خطی آبیاری همین تحقیقات‌های دهن‌های تحت نظارت به‌واسطه خود مقامات اجرایی حاکم دولتی ولایت سوخت و کمیته اداره اموال دولتی ولایت سوخت اوید به سرمایه‌گذاری قرار داد. تطبیق لایحه از منبع آب‌های زیرزمینی به نقشه گرفته تا آب‌های زیرزمینی سربند کرده می شود و در همون طریق قبورهای کلان در بالا به‌واسطه موندگی توسط همونها آب می‌بیاد و از قطری کلان باب خورد تا 720 میلیمتر جاری می شود که این البته نتیجه خوب میدهد برای که دهکدهای خودش در دامنکو جایگیر است و مقدار آبای زیرزمینی خیلی که گیالوگ معلوم کرده است البته گفتیم در اینجا این آبا ذخیره شده است که همین چیز رو ما به نوبت گرفتگی هستند اینستیتوت لایحه‌کشی و همین خاطر این لایحه باید که عملی شود و در حالت تطبیق شدن زمین‌های کشاورزی ناحیه دیوشیج و خیلی البته آنها باز تامین کرده میشه.
дар семинар машварати ҷумҳуриявии картошкапарварон дар ноҳияи деваштиҷи вилояти суғд қайд гардид ки алҳол 32% масоҳати майдони кишт ва 38% истеҳсоли картошка дар вилояти суғд ба ноҳияи деваштиҷ рост омада, солҳои наздик истеҳсоли картошка дар ноҳияи мазкур 1 баробар зиёд гардонида мешавад. дар ин сурат иҷрои дурнамои мазкур танҳо бо воситаи татбиқи лоиҳаи обёрии даҳкасой имконпазир мебошад, пас ҷиҳати татбиқи он амал намудан басо зарур мебошад. сохта ба истифода додан ҳамин иншоот дар ҳолати обёрӣ кардани заминҳои ташналаб, заминҳои лалмӣ дар ноҳия тамоми маҳсулотҳои кишоварзӣ, ҳамин ҷамоати муҷун минтақаи ҳамин ҷамоати ваҳдат исмоил сомонӣ ростравуд беҳтарин себҳои ҳамин водии раштонзамин бо он себи ног мешавад, сабзи сесол ҳама маҳсулоти истеҳсол. Бале, минтақаи поёнба мо беҳтарин замин яъне гирифтани аз ду ҳатто бале мо ҳатто 3-4 ҳосил гирифта метавонем. Ба ғайр аз он гӯед, ба ғайр аз он чӣ қадар ҷойҳои нави корӣ ҷавонои мо ҷои нав қати таъмин мекунем. Чӣ қадар маҳсулот вай мешавад, шоҳроғ мо метавонем душанбешаҳр ё минтақаҳои ҷанубро ё ин ки хуҷандшаҳрро бо маҳсулоти истеҳсоли худи таъмин кунем. ҳамин лоиҳаи обёрии мазкур чанд километрро дар бар мегирад ва арзиши лоиҳа чӣ қадар ҳисоб карда шудааст? пеш атрофи 60 миллион гуфтагӣ буданд. ин акун аз ду марҳила иборат аст. Якум марҳила 11 километр лӯлаҳои оҳанин, қутураш бояд 1 метр шуданаш дар кор. 1 метр шуданаш дар кор. Вай бе ягон вай худаш ҳам ту муқаррара мебирод, худ ҷорӣ мебирод. Баъд дуюм марҳила ҳамин қири дахкат мегӯем. аз дунги ҳам ту сарнишеб то обанбод 22 километр. Вайш мо ба зарур не, мо худам вайш мардум ҳашар қати оба ҷобоҷо карда мегиранд. ҳозир ҳамин якум марҳила ба зиёда 3 километр лӯлаҳои оҳанин хобонда шудагӣ. Акун мо қисми кору анҷом ёфта. аллакай шудагӣ як 8 километр ҳамин лӯлаҳои оҳанини қутураш 1 метра дар кор. қувваи корӣ ҳаст, тухмӣ ҳаст, мардуми меҳнаткарин дорем, мардуми заҳматкаш дорем. ягона норасоии оби полис фақат уна аз тариқи лоиҳаи обёрӣ сохтмон кардан дар кор бурда то замин расондан дар бале. дар семинар машварати ҷумҳуриявии масъалаҳои ривоҷи тухмипарварӣ, истеҳсоли картошкаи хушсифат ҳамчун нони дуюм ба таври васеъ баррасӣ гардида, иштирокчиён тасмим гирифтанд ки дар сурати то ба 1,5 миллион тонна расонидани истеҳсоли он дар солҳои наздик имкони то 300 000 тонна онро содирот намудан имконпазир мегардад. ҳамин картошкаро бо як бори дигар алафоши тоза кардан дар кор, нурҳои минералер додан дар кор, об мондан дар кор. бо даҳо мусоид имсол барои качгирӣ барои ватани мо салқин омад. ҳар сол имсол боронгарӣ гарм буд. гармӣ намешуд качка. имсол мана боронгарӣ, мана качка ҳамаш аз якдигар шароиташ на ёхни дар гулаша ҳаво салқин омад, качка нағз мешавад. як хосияти хоси гули картошка дар он аст ки дар вақти нашунамо хеле зебо гул мекунад ва дар қитъаи мазкур ки 6 намуди тухмӣ барои таҷриба киш карда мешавад, 6 намуди гул истодааст ва дар ҳақиқат ҳам хеле бӯи муаттар дорад. беҳуда нест ки дар асрҳои 16-17 дар аврупо ва дигар кишварҳо картошка маҳз барои ҳамин гулаш парвариш карда мешуд ва баъдан донистанд ки албатта дар бутаи он маводи ғизоӣ ташаккул меёбад, инкишоф меёбад ва алҳол бошад гули картошка ҳамчун як донистани хосияти чӣ қадар ҳосил гирифтан ва чӣ гуна коркарди онро ба роҳ мондан мебошад ки картошкапарварон мегӯянд ки вақте ки картошка гул кард, албатта он маънои онро дорад ки филфар ва ба таври пайдарпар 3-4 бор об мондан дар кор ки дар бутаи растанӣ лундаҳои картошка бештар шавад.